салом алейкум шунавандагони азиз, дар бораи хосиятҳои шифобахшии себ маълумот медиҳем. То охир моро гӯш кунед, зеро себ чӣ гуна ба организми инсон шифо мебахшад ва ба кадом бемориҳо даво мебахшад бохабар хоҳед шуд. Ба ҳамаи мо ва шумо маълум аст, ки себ ин ҳосили растанӣ мебошад. хислатҳои шифобахшии себ ҳамаи навъҳои меваашро бихӯранд ба инсон қувват мебахшад, дил, майна ва ҷигарро қавӣ мегардонад. Инчунин бӯиданаш ҳамчунин хислатҳоро дорост. хӯрдани он барои дилтапак яъне дилбозӣ ва душвории нафас дору мешавад. сари меъдаро қувват мебахшад ва намегузорад ки моддаҳои бегона ба меъда рехта гарданд. инчунин иштиҳоро мекушояд. себи ширинро бихӯранд қувват мебахшад. сабуккунандаи рӯҳии ҳайвонӣ яъне ки қувватҳои ҷисмониро кушоиш медиҳад. ва агар дар меъда хилдаи сафро бошад, худаш низ зуд ба сафро табдил меёбад. агар инро пухта бихӯранд, барои сурфаи хушк дармон мешавад. обашро бо шарбати қандин ва обгӯшт биёшоманд. иллати беҳушшавиро дафъ мекунад. рӯбааш яъне обашро то ғафз шудан ҷӯшонида ё шароби инро биёшоманд, дар ҳама ҷиҳат қавитар мегардад. хусусан барои қувват овардан дар бобати қувват бахшидан ба меъда ва дил, назар ба мевааш қавитар мебошад. васвоси савдовиро дафъ мекунад ва боро шифо мебахшад ва тафси баданро таскин медиҳад. мураббояш ҳам хислатҳои дар боло зикрёфтаро дорад. себи тундро дар миёни хамир гирифта дар зери оташ пухта бихӯранд. изҳоли хунинро мебандад. барои иллати сил ва лоғарӣ дармон мешавад. ин себро куфта ба чашм гузошта банданд, дарди чашмро фоида дорад. агар себи туршро аз ҳад зиёд бихӯранд ё истифода баранд, ба табҳои мураккаб гирифтор мекунад. шикамро пурбод месозад. иллати беҳаракат монанди узвро ба амал меоварад. мушакҳоро ба дард меоварад, ларзак мекунад. дар ин ҳолатҳо дорчӯнӣ хӯрдан дар кор аст, то ки зиёнаш ислоҳ ёбад. себи туршро бихӯранд, дарунро мебандад. қай ва ташнагиро таскин медиҳад ва барои меъдаҳои сафронок мувофиқ ва фора мебошад. агар инро дар хамир пухта бихӯранд, изҳоли хунинро мебандад ва давоҳои заҳролудкунандаро бартараф мекунад. қоқи себро куфта яъне ки лат карда бо оби анор бихӯранд, меъдаро қувват мебахшад. изҳоли сафровиро мебандад ва қайро таскин медиҳад. вале агар инро аз ҳад бисёр бихӯранд, барои узвҳои даруни сина зарарнок аст. варами шушро ба амал меоварад ва дар рагҳо бодҳои гуногунро пайдо менамояд. дар ин ҳолат гулқанд ва дорчинӣ бихӯранд ва асал билесанд, зиёнаш ислоҳ мешавад. себи майхуш яъне туршу ширинро бихӯранд. дар бадан моддаҳои сара пайдо мекунад. ташнагиро мешиканад. қаи сафровиро манъ месозад. изҳолро мебандад ва дар дигар хислатҳо монанди себи турш аст. ба қавле ҳамаи навъҳои себро бихӯранд. агар ба моддаҳои гармиҷозӣ дар меъда буда бирасад, онҳоро дафъ мекунад. себи хом яъне ки себчаро бихӯранд, дар бадан хилтаи хом пайдо мекунад, таб мегиронад. себро куфта дар давраҳои аввал ба варамҳо гузошта банданд, фоида дорад. усораи себи расида ва баргҳо яъне оби барг ва самараи себи онро дар офтоб ғафз гардонанд. усораи он номида мешавад. миқдори як бор хӯрдан аз ин дар як рӯз аз 25 то 35 грамм аст. агар инро бимоланд, низ заҳри гаҷдумро дафъ мекунад. инчунин газандаи дигар заҳрҳоро мешиканад. барги тари себро куфта гузошта бандан, варамҳои гармро дар аввали пайдоиш фоида дорад. гули себро бо заъфарон ё ин ки бо савсани кӯҳӣ
ё ба ҷавдор омехта карда бихӯранд, ахлоти бадбӯйро дар бадан ба ислоҳ меоварад. мураббои гули себ яъне гулқанди гули себ барои сустии дил, майна ва барои барангехтани орзу ва ҳаракати боғ яъне ки пушти камар даъво мешавад. гули онро бо 2 баробар вазни он шираи гулқанди гули сурх дар омехта монанди гулқанди гули сурх тартиб диҳанд. барои бемориҳои мазкур фоида дорад. миқдори як бор хӯрдан аз гулқанди гули себ дар як рӯз то 30 грамм аст. хулоса бояд ки одамони гармиҷоз себи турш ва майхуши онро бихӯранд ва сардмиҷоз ширинашро тановул намоянд. касони балғаммиҷоз ширину тунди онро бояд бихӯранд. агар аз хӯрдани ин дар худ вазнинӣ ҳис кунанд, бояд аз болои он оби хунук нанӯшанд. инчунин таоми турш тановул накунанд ва инак то аз меъда фаромадани он ғизо истеъмол нафармоянд. себи бемазаро ба ҳеҷ кас равон нест ки бихӯрад. ин буд каме ҳам бошад дар бораи хислатҳои шифобахшии себ. ба канали мо обуна шавед, ба зери видео лайк ва комментария нависед, ба дӯстонатон фиристонед ва ҳамеша саломату саодатманд бошед.